нафақаи иҷтимоӣ аз 330 сомон мушкилӣ намешавад. илтимос акад ҷавоб диҳед. метавонед равед. мара отправка доданд. салом тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. информатсияи нав ба маълумоти шумо мерасонем. қарори нав дар ҷумҳурии Тоҷикистон. дар видео лайк гузоштана фаромӯш накунед. касоеда ки дар шаҳри Москва стоматолог духтури дандони тоҷик дар кор бошад, номерош мебирояд, зангш бизанед, бо ба нархи арзон кори шуморо буд мекунад. нафақа зиёд мешавад ки чанд сомонӣ мегирад. шурӯъ карда аз 1 сентябри соли 2025 ҳамаи навъҳои нафақа суғуртавӣ, меҳнатӣ, иҷтимоӣ ва заминавӣ бо назардошти 10 афзоиш пардохт карда мешавад. ин тадбир тибқи фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар доираи сиёсати ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ амалӣ мегардад. баъди индексатсия андозаҳои нафақаҳо чунин хоҳад буд. нафақаи суғуртавӣ аз 470 сомон ба 517 сомон мерасад. нафақаи меҳнатӣ аз 586 сомон ба 644 сомон мерасад. нафақаи иҷтимоӣ аз 330 сомон ба 366 сомон мерасад ва нафақаи заминавӣ бошад аз 325 ба 357 сомон баробар мешавад. яъне тибқи фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон шурӯъ карда аз 1 сентябр нафақа зиёд мешавад. чихеле ки медонед, ҳама сола аз моҳи сентябр бо фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон нафақаҳо боло бурда мешавад. яъне ки тамоми навъи нафақара дар назар дорем. акнун комментарияҳои шуморо мехонем камтар ва ба саволотон ҷавоб мегардонем. касе хоҳад границаи Қазоқистон пересекат кунад, шофёрои бо таҷриба ва нархи арзон. агар ки шумо штраф нарушениро дошта бошед, ҳамин одамо шуморо граница мегзаронанд. номерошон мебирояд, занг зада ҳатман аз номи мо муроҷиат кунед. як нафар нависонда: акаи Сорбон, ассалому алайкум. илтимос ҷавоб диҳед. 7 август картама ограничения монданд. МВД муроҷиат карда, мара дидан дар база гуфтанд ты спискаи наркология ё рости хушу нафаҳмидам, номат ҳастай. гуфтанд то декабра запрет дорӣ, ҳама чизат аннулироватай. январда обратно сафар кунам, мушкилӣ намешавад. илтимос акад ҷавоб диҳед. яъне ки дар қайди наркологически хита мондагӣ ҳамира дар назар дорӣ ё ин ки не, ё мондагӣ набошӣ. агар ба те ин гуна гуфта бошанд, те метавонӣ ки аз сари нав рафта тест биспорӣ ва дар онҷа мебирояд тоза будан ё тоза набудан. ва он чиза баъд мебарӣ ба МВД пешниҳод мекунӣ ки мақсад ба ошибка ҳамин номи ту дар ҳаминҷа шудагие ва баъд мушкилии итра метавонанд ки ҳал бикунанд. баъзе вақтҳо аз ҳисоби хатогирам мешавад. Сайфуллоев нависонда: ассалому алайкум ака. тақрибан 1 моҳ пеш савол додам. мара аз аэропорти Домодедов гардонданд. шуғли аҳолии Душанберо мегуфтем. агар гӯянд тоза, метавонед равед. мара отправка доданд тоза, вале ман рафтам аз аэропорти Душанбе гардонданд. мо ҷои боварино гуфта ҳамонҷаро ба шумо тавсия метиҳем. мақсад ки шуғли аҳолӣ дар ҷои шиноснома ва раводид ҳастед. шумо дар ҳамон ҷои шиноснома ва раводид бояд ки, яъне ки намояндагӣ аз Федератсияи Русия дар онҷа қарор дорад, бирен паспорт пешниҳод кунед, отпечатки биспорен, тамоми линияҳоро тафтиш мекунанд. як нафари дигар нависонда: салом бародар. Сорбон, шавҳари ман аз соли 2008 гражданствои Россия. ман ба наздикӣ бо ӯ ЗАГС кардам. тӯли 4 моҳ шуд ки ба Душанбе омадам. аз ӯ як писарчаи хурдсол дорам, 5 сола. мехоҳам фамилияи писарма ба номи фамилияи падараш кунам. ба наздикӣ писарма мебарам. ба ман мегӯянд ба основанияи писартон паспорти русӣ пешниҳод мекунед. ҳоло вай хурдсол, мехостам фаҳмам, метавонам паспорти Россия гирифта? яъне ки шумо дар инҷа қайд кардем ки ЗАГС кардагӣ ҳастед. ба основанияи ана ҳамин ЗАГСтонам шумо метавонед ки бевоситаи фарзанд паспорти российскиро шавҳартон асос шуда шумо дастрас бикунед. Анна нависонда: ассалому алайкум ака. ман 3 моҳ шуд аз Москва ба Тоҷикистон омадам. дар аэропорт ҷарима кардам. барои ограничения сумма гуфта сразу оплата кардам. дар ҷояш метавонам равам обратно. 3 моҳ шуд. агар шумо ки 3 моҳ шуд аз Москва биромадаантона ва ҷаримаҳои шумо аз 2 та зиёд шудагӣ набошад, бале метавонед, чунки аз 2 та зиёд аллакай депорт мекунанд. як нафари дигар нависонда: саволи мада ҷавоб. илтимос: запрет чанд сола будан шад? дар куҷо фаҳмем? чанд сола будан шад, яъне ки кай кушода ва аниқи ҳамун муҳлатша дар назар дошта бошед, ҷои шиноснома ва раводид.
сайран нависондай. Салому алейкум ака. Ҳамин савола ҷавоб де илтимос. Ма 4 мошин патент кардам. Документом 100%. Не ки хона рафтанем. Печати фальшиви дорум. Паспорт намегум алиш кинам брам аэропорт гам наметиан. Иваз кардани паспорт проблема чида метона ки шуморо аз рейс бигардонанд. Ба хотире ки бисёртар ҳозир проблемни одамо паспортҳошона иваз мекунанд. Ва ин чизам ба назар бигирем барои ҳамин. Мустафо нависонда. Ассалому алейкум акаи Сорбон. Илтимос ин саволи ман ҷавоб гардонед. Мара дар автобус штраф кардам. Ман штрафма сипоридам. Агар ягон бори дигар қапанд депорт мекунанд. Агар як та штраф дошта бошӣ ва сипорида бошиш, не, депорт намекунанд. Мармар нависонда. Хита кай депорт мекунанд аз YouTube. барои чӣ баъзеи шумо ин қадаре дилсиёҳем ки нисбати дигарҳо бадӣ мехоҳем. Бас кунед ҳамин дилсиёҳитона камтарак пеш биред дар зиндагӣ, фикри кору бори худтон накунед. ҳамин ҳаёт кору бори як аз дигара лезид накунед, кордор нашен, худо баракаттон метиҳад. Зарипов нависонда. Ассалому алейкум акаи Сорбон. Мара выездам ҳуй шуда. Дар Москва чанд ҷода санҷидам. Яке дар Тоҷикистон проверкаш кардам, мегӯянд маҳкама. Чӣ кор кунам ака? Билет гирам ё ки не? Ҳамин ҷои шуғли аҳолӣ шиноснома ва раводид бирен, ҳамҷо агар ки бига кушодай, значит шумо метавонед озодона бирен, сафар кунед, мақсад чиптатона бихарен. Зинда ва сарбаланд бошен. Барномаи имрӯзаро ҷамъбаст мекунем. Саволҳо бошад дар комментария бинависонед. Худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.